ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. ҷангвари бебохти вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев гуфт ки ба муҳорибаҳо бенақшаи ҷанг мебарояд ва гуфт ки яроқи асосии ӯ зидди рақибон дар чист. яроқи асосии ман ин интихоб кардани калити даркорӣ барои ҳар як рақиб аст, то ин ки рақиб дурахшон натобад, чӣ гунае ки дар дигар муҳорибаҳои худ пеш аз ман баромад мекард. ман вақте ки барои муҳориба омода мешам, нақшаи ҷангӣ омода намекунам. кӯшиш мекунам ки дар ҳама малакаҳо тамрин кунам. абад дар вақти муҳориба қарор мебарорам ки чӣ кор бояд кард. таҷрибаи ҷангии ман ба ман кӯмак мекунад. чунин шудагӣ нест ки ман барои рақиби махсус нақшаи махсус тайёр кунам. шояд ин на он қадар дуруст бошад, аммо ҳозираш да 15 маротиба ба кор рафтааст. боз 5 маротибаи дигар ва хуб мешавад, гуфтааст Мавсар. хотиррасон мекунем ки Мавсар Евлоев рекорди 15-0 дорад. дар UFC ҳамагӣ 5 муҳориба гузарондааст ва албатта ки дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо аз бозгашти худ хабар дод ва ба чемпиони вазни 61 кг Алҷеймин Стерлинг визов дод. аз Стерлинг боша ба Генри Сехудо ҷавоб дод: Генри Сехудо, ман бармегардам ва ҳамаи ин нофаҳмоиҳоро ислоҳ мекунам. Стерлинг, ту довталаби рақами 1 мешавӣ, с**ка. Алҷеймин Стерлинг: агар ӯ статуси чемпионии худро аз даст додан хоҳад, пас ман бо шодӣ вазифаи ӯро паст мекунам. ба ман хабар де вақте ки ту қарори ҷиддӣ мебарорӣ, чемпион, навиштааст Стерлинг. дӯстон, бояд гуфт ки намояндагони Генри Сехудо бо намояндагони UFC бояд ки вохӯрӣ гузаронанд ва ин маънои онро дорад ки Генри Сехудо дар ҳақиқат баргаштан мехоҳад ва агар ки раваду баргардад, ба фикри шумо ӯ боз дар вазни 61 кг чемпион шуда метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависен. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки рақиби ӯ Ҷастин Гейҷи аллакай ба ӯ ҳамлаи психикӣ карда истодааст. Ҷастин Гейҷи ҳар гуна чизҳои беҳуда гуфта истодааст. ман фикр мекунам ки ӯ ҳамин гуна мехоҳад ки пеш аз муҳориба маро ғазабнок кунад. гуфта мешавад ки ӯ бозии ақлона гузаронида истодааст, аммо барои ман ин чиз ягон маъно надорад. ман мефаҳмам ки ҳама одам барои шунидан ду гӯш доранд, аммо мо бояд маълумотро дуруст қабул кунем. Ҷастин мегӯяд ки ӯ дар стойка дар гӯштин аз ман зуртар аст ва ваъда медиҳад ки маро ба нокаут рой мекунад. барои ҳамин муҳорибаро интизор мешавем ва мебинем, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра ва Ҷастин Гейҷи аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 муҳориба мегузаронанд ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. мураббии ҷангвари бебохти вазни нимёнаи UFC Ҳамзат Чимаев Андреас Майкл гуфт ки шогирди ӯ кай ба қафас бармегардад ва рақиби ӯ киро дидан мехоҳанд. ҳозир ман маҷбурам ки таҷрибаи худро истифода бурда Ҳамзатро назорат кунам, чунки баъди чунин муҳорибаҳо ба монанди муҳориба бо Гилберт Бёрнс барои барқарор кардани бадан вақт лозим аст. барои ҳамин ман мехоҳам ки Ҳамзат муҳорибаи навбатии худро моҳи сентябр ё ин ки октябр гузаронад. намедонам ки Ҳамзат маро гӯш мекунад ё не. ман умедворам ки ба мо Колби Ковингтонро медиҳанд. ҳамин ки мо ин корро кунем ва бо кӯмаки худованд ғолиб шавем, пас мо бо ғолиби муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс вомехӯрем, гуфтааст Майкл. ва дӯстон, ҳамаи кор чунин шуда истодааст ки Ҳамзат дар ҳақиқат муҳорибаи навбатии худро моҳҳои октябр дар Абудаби гузаронида метавонад. овоиди рақиб боша эҳтимоли калон аст ки рақиби ӯ Колби Ковингтон мешавад ва агар ки Ҳамзат якам рақами рейтингро шикаст диҳад,
пас 100% ба ӯ муҳорибаи унвони зидди чемпион медиҳанд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳамзат ё колби? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.